салому алейкум бародаро, хушомтон ба канали ман. Марҳамат, лайк мезанед, подписатсия фаромӯш накунед, подписатсия кунедтон ҳар рӯз хабарҳо бо хоҳар мешунавам. Албатта як та ҳавли фурӯшӣ дар Чилгизӣ дар маҳалли Ғузлон мегӯяд. Ман ин дарвозааш ин гирдош блоки девор задаги пурра. Ман каротки ҳама ҷошо мефаҳмонам бародаро. бо саволҷавобтона харидор ки албатта кунтон. Ман нами рӯи ҳавлӣ нами сети лесенсиштагӣ ҳавлӣ як 9 сотиқ ҳавлӣ ҳай. 9 сотиқ мумкин зоидтар ми 9 сотиқ. Агар харидоро боштон, агар хоҳитон ки нисби ҳавлӣ мехарам гӯйтон, ман нами то шикатуркакариги ҷо дидостонам, то шикатуркари ҷоя ин 10 ба 36 дарозиш, улаба 16 ба 36 дарозиш бародаро. тамоми шароиташ ки ҳарчанд тамоми шароиташ ки хоҳитон ҳардуша харитон, хоҳитон якташа харитон, нисбаша харитон. ана нархаш 450 000 сомон, арзон мешад ҳамаш. агар нисбаша мехарам гӯйтон 250 000 сомон арзон мешад бародаро. бо подробни номеро экранада ҳай подробни худошон мефаҳмонанд. агар телефон кунтон соҳиби хона ҳардушонам пурра хушро мефаҳмонанд. обаш ҳай, оби лучинскиш ҳай, бурора тайёр карда мондагӣ мисол ҳамаш 100%. ягон хел камбудиш нест. моҳаллаҳо пурра қариб 90% одам зиндагикарост. ҳамин ҷои шикатуркаригӣ нисби ҳавлӣ мешад. тушба тарафи улабаша мегирам гӯйтон, агар тарафи шикатурканакариги ҷоша улабанам тарафи пиштбам дармонда мешад, тарафи пешбам дармонда мешад. тарафи шикатурканакаригишанда бародаро 10-15 бех дарахтои сӯртавои як 10 сола неку як 7 сола 6 сола 7 сола дарахтчои хушрӯшай пишти хонанда бо ҷошай як 2 сотиқ боем. дар ин хонаҳоям нишон медиҳам бародаро. албатта мебинед ҳозир неки фақат худошон зиндагӣ мекардаги ҷои сёмкаригӣ медаромдию. ин тарафи пишташ тарафи дари пишт ҷои дарвозахона мондагӣ. агар тарафи пишт дар мекунам гӯйтонам шуда мегирад. манами ҷои шикатурканакариги ҷоя дар иноша пурра 100% кариги, фақат тарафи бена шикатуркаш мондагӣ халос. ман ябор дар онда сёмка мекунам, беҳтар улабоша сёмка намекунам дар наша, чунки баҳо зиндаги каросиям ва сёмка намекунам. як чизи диге мегӯям ки соҳиби хона ман пурсиданд ки агар мабодо хонае ки харад ақаллан мо ба 1 маҳ 1.5 маҳ мо ба иҷозати аз зиндагӣ кардан мо дига хонае ёфта ҷобаҷо шуда гирем. дара мисол харидаги одам хез нагуфта ябор акун видеом ва гӯям гуфта гузарам бо худашон мефаҳмонанд. албаттаю ҳамина донитон шуд. мана хона адар медароӣ якум хона бародаро. ҳисоби ин мобайнанда як калидор бо ин калидорча хонача ҳай, як газхона бо як ошхона бо ин хонача калонакай. ман ин дарунаш ҳай душевой, даринаш душевой. ман ин ҳисоби сеюм хона бародаро. барои дастгирии якҷон ташаккур бародаро. фақат подписатсия фаромӯш накунтону подробне номери экранагӣ албатта мефаҳмонам ҳамаша шумо ба роз телефон кунтон албатта мефаҳмонам харидори аниқ боштон. раҳмат барои дастгирӣ. якҷон ташаккур.